салом, Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньясея ёробун, Фарзона имнида. дар ин барнома намудҳои хӯрокҳои бо лаззати Кореяро бо таъми лазизашон пешкашатон мегардонам. аз сабабе ки дар Корея на ҳама хӯрокашон бо гӯшти мурғу гову гӯспанд аст, яъне барои мо мусулмонон хӯрдани хӯрокҳо дар ин ҷо каме душвор аст, алал хусус барои онҳое ки ба Корея бори аввал меоянд ва намедонанд ки кадом хӯрокашон ҳалол аст ва кадом хӯрокашон бо гӯшти хук аст. инчунин кадом хӯрокаш тез аст ва кадом хӯрокаш тез нест. ман бошам дар ин мушкилӣ кӯмакатон мекунам. мутаваҷҷеҳ бошед. рӯйхати хӯрокҳои Корея хеле калон аст. дар Корея хӯроки баҳрӣ, хӯроки миллии худашон, фастфуд ва инчунин хӯрокҳои кӯчагӣ аст. ҳама хӯрокҳояшон аз сабзавотҳои фоидаовар тайёр мешавад ва ба саломатӣ ҳам фоида дорад. оғоз мекунем аз хӯрокҳои миллияшон. аз сабабе ки номгӯи хӯрокҳояшон хеле зиёд аст, ман танҳо ҳамон хӯрокҳое ки барои шахсони бори аввал меомадагиҳо ки кадом хӯрокаш қулай ва бомазза аст барои хӯрдан гуфта медиҳам, яъне шинос мекунам. чунки ҳар нафаре ки ба Корея меояд дар аввал муддати 1 моҳ то ба хӯрокҳои ин ҷо одат карданашон каме мушкилӣ мекашанд ва барои бартараф кардани ин мушкилиҳояшон кӯмак мекунам. дар тарафи худамон Тоҷикистон нон яке аз бомаззатарин луқма аст ки дар хонаи ҳар як тоҷикистонӣ дида мешавад ва бидуни нон хӯрок хӯрданро тасаввур намекунем. дар Корея бошад ба ҷои нон биринҷро мехӯранд ва дар хонаи ҳар якеаш биринҷ фаровон аст ва инҳо бе биринҷ хӯрок хӯрдан наметавонанд. биринҷаш ҳеҷ таъме надорад, танҳо ҷӯшонида шудаасту халос. бо ҳамин тарз хеле нағз мебинанд биринҷро. фарзандони ман низ аз сабабе ки дар садик биринҷ истеъмол мекунанд беҳад нағз мебинанд хӯрданашро. инчунин хӯрокҳои кореягиро низ нағз мебинанд. албатта хӯрокҳои тоҷикӣ ҳам мехӯранд дар хона. ҳамин тавр биринҷ аввалин луқмаи истеъмолашон аст. дар Корея хӯрокҳояшон кам намак ва кам равған аст. қариб ки ҳама намуди хӯрокро бо об, яъне хомшӯрбо бар ин меҷӯшонанд. мегӯянд ки намаки зиёд ба гурдаҳо зарар мерасонад. инчунин равғани зиёд саломатиро бад мекунад, ба холестерин, панкреатит оварда мерасонад, баъдан ба касалии қанд гирифтор мекунад. аз ҳамин лиҳоз аз равған ва намаки зиёд худдорӣ мекунанд. инҳо саломатиашонро дар ҷои аввал мегузоранд. худашонро беҳад эҳтиёт мекунанд. гуфтанд ба маврид аст ки хӯрокҳояшон хеле тез аст. тезиро беҳад нағз мебинанд ва тезӣ ба бинои чашм зарар мерасонад. инро нағз медонанд, лек боз мехӯранд. дар ин ҷо хӯроки сахт ҳам хӯранд, чӣ хӯроке ки набошад, шӯрбои обдор доимо ҳамроҳаш аст. чӣ хеле ки дар боло қайд кардам, шахсоне ки бори аввал ба Корея меоянд дар бобати хӯрок хӯрдан танқисӣ мекашанд. ман ба шумо тавсия медиҳам ки омадед чимтак, яке аз хӯроке ки гӯшташ аз мурғ аст ва таъми лазиз дорад, ҳатман онро истеъмол намоед. аслан хӯрокҳояшон тез аст, лек пеш аз дархост кардан гуфтан мумкин ки имконият бошад хӯрокро тез накунед. дар ин ҷо мардумаш мулоим бо ҳурмат гап мезананд. кӯшиш кунед ки шумо низ чун онҳо муносибат кунед. ин аз тарбият ва пешравии ҳар яки мо гувоҳ медиҳад. боз хӯроке ки таккалби ном дорад, ин ҳам аз гӯшти мурғ омода мешавад. хӯрданаш ҷоиз аст. ин хӯрок бошад кимпап ки аз биринҷу сабзавот ва ким тайёр мешавад. лек ҳастанд кимпапҳое ки бо ҳасиб, яъне сосиска тайёр мешаванд. сосискааш аз гӯшти хук тайёр мешавад. аз хӯрдани ин кимпап худдорӣ намоед ва бояд қайд намоям ки ҳама ҳасиб, яъне сосискае ки дар Корея тайёр мешаванд, аз гӯшти хук ҳастанд. тавсия намедиҳам. ба шумо тавсия медиҳам ки дар Корея мағозаҳои Осиё ҳаст ки он ҷо сосискаҳои ҳалол бо гӯшти мурғ ва гов тайёр мешаванд, харидорӣ намоед. инчунин гӯштро низ метавонед аз ин мағозаи Осиё дастрас кунед, чунки ҳалол аст. дар Корея ин гуна мағозаҳо зиёд шуда истодааст. пеш вақте мо ба Корея барои таҳсил омада будем, ин чизҳоро намедонистем ва касе набуд ки ба мо ин роҳҳоро нишон диҳад. ҳоло бошад барои ҳозира ҷавонон, шаҳрвандон шароити хуб фароҳам аст ва ман ки худ аз ин маълумотҳо оиди Корея танқисӣ мекашидам, акнун барои онҳое ки бори аввал меоянд ба Корея, ҳар он чизе ки медонам дар тӯли 9 соли зиндагиам бароятон кӯшиш намуда роҳҳои зиндагӣ, кор, таҳсил ва дигар роҳҳоро
фаҳмонам. аз тарафи шумо танҳо дастгирӣ подписатсия кунед ва лайк гузоред ва назарҳоятонро дар комментария нависед. хӯроке ки тез тайёршаванда аст, рамён ва кореягиҳо ин хӯрокро хеле нағз мебинанд. хориҷиён ҳам, ҳатто бисёри тоҷикони худамон хӯрдани ин рамёнро нағз мебинанд. тайёр карданаш бошад хеле осон аст ва ҳамаашон қариб ки дар дарунаш хокаи хуштамкунанда доранд, яъне приправа, ва дар дохили приправаашон гӯшти хук аст. ҳангоми тайёр кардани рамён приправаашро партоед ва худи рамёнро дар об ҷӯшонед. ин тавр мазза намекунад. аз ин сабаб худи кореягиҳо дар даруни рамён сабзавотҳои лазиз андохта рамёнро бомаззатар карда мехӯранд. аз сабабе ки Кореяро баҳру уқёнусҳо ишғол карданд, хӯрокҳои баҳрӣ хеле зиёд аст инҷо, ки ба саломатӣ ҳам фоидаовар аст. пӯсти инсонро низ хуб мекунад ва шахсро ҷавон. ин суханҳои кореягиҳо аст. шояд сабабаш ҳамин бошад, ки аз сину солашон ҷавонтар метобанд. хӯрокҳои баҳриро зиёд истеъмол мекунанд. як чизи аҷибро мегӯям. Кореягиҳо бисёрашон хӯрокҳои баҳриро зинда мехӯранд. бинед, онҳо ҷумида истодаанд, зиндаанд. ба қавли худашон ин тавр хӯрдан барояшон як кайфияте медиҳад. ҳар сол аз хӯрдани ҳаштпо, яъне осьминог, чандин нафарон вафот мекунанд. чунки вақте осьминогро бадаҳон мегузорӣ, бояд хеле хуб онро бо дандон газида майда кунӣ, ки агар дар меъда зинда равад, меъдаро маҳкам мекунад ва ба марг меорад. ва ба шумо тавсия медиҳам, ки дар вақти хӯрдани осьминог эҳтиёт бошед. хуб мешавад, ки онро зинда нахӯред. хӯрокҳои кӯчагиашон ана ҳамин тавр аст. бинед, чӣ хел болаззат метобад. дар таъм бошад, лазиз аст. шахсан ман бисёр нағз мебинам хӯрокҳои кӯчагиашонро. ҳатто кӯдаконам нағз мебинанд. хӯрокҳои кӯчагиашон аз чикин, сабзавотҳо, ки бо орд якҷоя карда мепазанд, як таъми аҷиберо дорад. боз аз сосискаҳо, аз хӯрокҳои баҳрӣ ва боз аз токпокӣ, ки хеле машҳур аст дар Корея, ва бисёри хориҷиён хеле хӯрданашро нағз мебинанд, ки аз биринҷ тайёр мешавад. хӯрокҳои кӯчаашон тоза аст. дар Корея фастфудҳои номдору машҳур KFC, Макдоналд, Лотарея, Мамстач, Кимбургер ҳастанд, ки бо таъми лазизи бургеру чикенҳояшон ҳамаро ҷалб карданд. аслан кореягиҳо он қадар хӯрокҳои сахт намехӯранд. агар ҳам хӯранд, ба мисоли чикен, питса, бургер, хӯрокҳои бирёншуда, яъне жарини, бо меъёр дар ягон шабнишинӣ ё ҷашнҳо дар як моҳ 2 ё 3 маротиба мехӯранд, чунки хӯрокҳои сахт ба меъда зарар дорад мегӯянд. инчунин фарбеҳ мекунанд мегӯянд. ҳамеша бояд хӯрокҳои обдор ба монанди шӯрбо бояд истеъмол кард. ҳамин тавр қайд карданд. хӯроке ки хеле меписандам, ин бирён кардани гӯшт дар рӯи оташ аст. дар Корея ин хеле маъруф аст ва маззаи аҷоиберо дорад. гӯштро танҳо намехӯранд. якҷо бо салатҳояш, ки инҷо мебинед, бо гӯшт бирён карда мехӯранд. хеле бомазза. дӯстони азиз, аз дидани хӯрокҳои болаззати Корея дар ҳайрат мондед. хӯрдан мехоҳед. дар ҳақиқат хӯрокҳояшон болаззат аст. кадом вақте ки омадед, аз хӯрокҳои лазизашон ҳатман чашед. ё дар кадом шаҳре ки набошед, агар тарабхонаҳои кореягӣ дошта бошанд, рафта меҳмон шавед. инҷо бошад мерасем ба фарҷоми барнома. дар амони худо бошед. ёробун, то маннаё, аньён.